Assalomu alaykum, занҳои хонашин, модарони меҳрубон, аппаҳо, хоҳарҳо, донишҷӯён, шахсони аз 14 сола боло. Шумо мехоҳед дар хона нишаста соҳиби кор шавед. Барои ин, ба шумо танҳо телефон, каме вақт ва хоҳиши пул кор кардан лозим аст. Компанияи Faberlic ба шумо беҳтарин имконият медиҳад барои ба орзуҳоятон расидан. Регистратсия ва омӯзиш ройгон. Компания ба шумо аз 20 то 26% аксия медиҳад, то ки шумо борҳоро бо нархҳои арзон хариду фурӯш кунед. Занҳои меҳрубон, шумо дар хона нишаста, дар назди фарзандон нишаста соҳиби пулҳои калон, тӯҳфаҳои бешумор мешавед. Мо тавонистем, шумо ҳам метавонед. Барои дархост ва регистратсия ба рақамҳои дар рӯи экран ҳатман нависед. Ба шумо барор, муваффақият ва баракатро таманно мекунам. Ҷайби пур, чеҳраи зебо бо Faberlic.